салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. мо чанде пеш дар мавриди дастгир шудани Усмон Нурмагомедов, писарамаки Ҳабиб Нурмагомедов ҳарф зада будем ва шумо аллакай медонед ки ӯро бо сабаби вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва бо мошин полисро пахш кардан дастгир карда буданд. ва инак имрӯз хабарҳо доир ба озод намудани Усмон дар расонаҳои иттилоотӣ пайдо шуд. Равзгари ташкилоти размии Беллатор Усмон Нурмагомедов баъди чанд рӯзи боздошт имрӯз ба таври пурра ва бегуноҳ аз маҳдудиятҳои пешгузоштаи мақомоти судӣ озод гардид. Гуфта мешавад ки дар қазияе ки онҷо гӯё Усмон Нурмагомедов ва дӯсти ӯ Камол Идрисов тавассути автомобили тамғаи Toyota Camry ки бо шишаҳои сиёҳ ва бидуни рақами қайди давлатӣ ҷониби полис ба қасди пахшкунӣ ҳаракат мекарданд, Усмонро ба сифати шоҳид ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд. Александр Бастрикин, раҳбари кумитаи таҳқиқотии Русия ки чанде пеш бо Ҳабиб Нурмагомедов дар як мавзӯи хусусияти миллатгароӣ дошта баҳс мекард, ҳамакнун баъди қазияи мазкур амр кард ки ҷузъиётҳои ҳодисаи мазкур ба пуррагӣ тафтиш карда шавад. Дар Доғистон овозаҳо пайдо шуд ки Усмонро барои қонуншиканӣ муддати 5 сол ба маҳкама мекашанд. Вале имрӯз адвокати Нурмагомедовҳо расонаӣ кард ки Усмонро ҷазо намедиҳанд, ӯро ба сифати шоҳид унҷо бурданд. Ягон хел маҳдудият ва ё таҳримотҳо нисбати Усмон дода нашуд, гуфтааст адвокат. ҳамин қадар гап будааст. То дирӯз телевизионҳои Русия ин мавзӯъро ҳамин хел воима карда мегуфтанд ки фикр кардам аллакай ҳукми қатлашро имзо карданд. Хейрух Ҳамравӣ, футболбозхонуми дастаи занонаи ПСЖ ки чанде пеш аз ҷониби шахсони номаълум мавриди латокуб қарор гирифт, ҳамакнун сару садоҳои нав атрофи ин мавзӯъ пайдо мешаванд. Амината Диало, ҳамдастаи Хейрух Ҳамравиро полисҳо ба гумони даст доштан дар ин қазия ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд. Амината чанд муддат дар боздоштгоҳ буд ва дирӯз ӯро ба озодӣ бароварданд. Онҷо маълум шуд ки ҳамдаста ва дӯсти наздики Хамравӣ дар латокуби хонум даст надорад. Акнун полисҳо ба таҳқиқи даст доштани собиқ футболбози дастаҳои Барселона, Монако ва Лион Эрик Абидал оғоз карданд. Меривон Кейлибот, прокурори фаронсавӣ дирӯз ба хабарнигорон гуфт ки Эрик Абидал ба наздикӣ мавриди пурсиш қарор мегирад. гумон аст ки ин корро ҳамсари ӯ Ҳайят Абидал таъсис дода бошад. Гуфта мешавад ки ҳангоми латокуб шудани футболбозхонум ҷинояткорон мегуфтанд ки ту бо марди оиладор муносибат дорӣ. Аз ин бармеояд ки сабаби латокуб шудани ӯ мавзӯи шахсӣ ё худ муносибатҳои ошиқона аст. ҳамдастаҳои Хейрух Ҳамравӣ прокурорро огоҳ карданд ки хонум чанд вақт пеш бо Эрик Абидал дар кадом мавзӯъ суҳбатҳои телефонӣ дошт ва ҳатто ҳангоми дар беморхона буданаш Абидал чанд маротиба ба телефони Хейру занг задааст. Сафедкунандаи Абидал ҳам ба хабарнигорон гуфт ки мо дар ин мавзӯъ бо Абидал суҳбат кардем, аммо ҳоло чизеро бароятон гуфта наметавонам. Асли гап ин аст ки Абидал шояд бо Хейрух Ҳамравӣ муносибат дошта бошад ва ин боиси рашки ҳамсараш Ҳайят Абидал гаштааст. аз ин рӯ Ҳайят бо гурӯҳи ҷинояткорон як навъ ҷазои пинҳониро ба Хейру раво дидааст. ана акнун Абидал ҳам ба ҷанҷолҳои ба қавле занакӣ ҳамроҳ шуд. барояш сабри ҷамил мехоҳем. Хави медонад киро интихоб намояд. ҳоли ҳозир дастаи Барселона бо роҳбарии Хави Эрнандес ба шикори ситораи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ баромаданд. гуфта мешавад ки дар як машварати ҳайати раҳбарикунанда сармураббии даста Хави Эрнандес пешниҳод намудааст ки барои пурқувват намудани хатти ҳуҷум ҳамлагари Ливерпул Муҳаммад Салоҳро харидорӣ намоянд. президенти бошгоҳ Жоан Лапорта низ чанд вақт мешавад бозиҳои мисриро пайгирӣ мекунад ва чӣ нақшаеро барои ин футболбоз таъррезӣ кардааст. гуфта мешавад ки Лапорта ва Хави дар атрофи Муҳаммад Салоҳ дастаи нав месозанд. ҳамчунин раҳбарияти бошгоҳ ва дигар шахсоне ки дар масъалаҳои трансферӣ сару кор доранд аз ҷониби президент супориш гирифтанд ки нақшаҳои трансферии бошгоҳ махсусан кор дар мавриди Муҳаммад Салоҳро расонаӣ накунанд ва ин мавзӯъ танҳо баъди анҷом ёфтани гузариш ошкор карда мешавад. танҳо ҳамин маълум аст ки аллакай ҷониби дастаи каталонӣ ба Англия рафтанд ва ин мавзӯъро бо намояндаҳои Ливерпул ва Салоҳ муҳокима намуданд. рафтани Салоҳ ба андешаи ман ба нақшаҳои Юрген Клоп халал намерасонад. Ливерпул бозингарони зур не, мураббии беҳтарин дорад ва ҳар дастоварде ки меояд бо шарофати Юрген Клоп аст.
аммо шумо боварӣ доред ки Салоҳ дар Барселона муваффақ мешавад? метарсанд таърихи Каутиньо такрор нашавад. баъди номуваффақ шудан дар Барса одамро сарсону саргардониҳои зиёд интизор аст. як мусоҳибае аз замонҳои хурдии Лионел Месси дар шабакаҳои маҷозӣ пайдо шуд ки он вақт Месси хурдакак дар дастаи Newell's Old Boys бозӣ мекард. инро сараввал сомонаи расмии дастаи аргентинӣ расонаӣ кард ва ҳамин тавр тариқи шабакаҳои маҷозӣ ин навор ба ин самти уқёнус расид. гуфта мешавад ки Месси ҳанӯз 6 сола буд ки дар ин даста бозӣ мекард ва он замон овозаи дар 176 бозӣ 234 гол задани ӯ ба гӯши раҳбарияти бошгоҳи Барселона расида буд ки бо ин ӯро ба Барселона оварда буданд. дар навори мазкур дида мешавад ки вақте журналист ӯро барои мусоҳиба даъват мекунад, сараввал Месси розӣ намешавад ва баъдан назди телевизион дар мавриди ҳамон бозӣ чанд сухан мегӯяд. ӯ сараввал голи дар ҳамон бозӣ задаашро шарҳ медиҳад ва дар охир мегӯяд ки голро ба падарашу амакаш ки он бозиро тамошо доштанд мебахшад. моҳи ноябри соли гузашта Месси баъди гол заданаш ба хотири гиромидошти рӯи Диего Марадона ва дастаи аввалини ҳардуи ин футболбозон пироҳани ин дастаро ба бар карду бо ҳамин услуб голи задаашро ба дастау Марадона бахшид. барои ман ҳамеша чунин суолҳо пайдо мешавад ки ҳозир Месси бо ҳамо ҳамдастаҳои кӯдакиаш дар алоқа бошад. Sí, nombre y apellido. Lionel Messi. El mejor jugador de la cancha, fuiste elegido por nosotros dos, ¿sabías? No, ¿Te acordás cómo fuiste? ¿Cómo fueron los goles para contarle a la cámara? el segundo. Segundo, bueno, a ver, contale. Saca el lateral Federico Rosso, Grigini la toca para Luca, Luca me la devuelve atrás y le pego ahí. Le pegaste 2 goles, hiciste, ¿no es cierto, Messi? ¿A quién le querés dedicar este campeonato? A mi papá, a mi tío y a toda mi familia, a todos los que me conocen. Bueno, gracias. покер кардан дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон танҳо ба Килиан Мбаппе муяссар нашуд. хайри Кейн ҳам дирӯз покер кард. Килиан Мбаппе ба дарвозаи Қазокистон 4 гол зад. хайри Кейн бошад ба дарвозаи ким кадом як Сан Марино. Сан Марино 61 километри квадратӣ масоҳату 33000 аҳолӣ дорад. англисҳо ба меҳмонии онҳо рафтанд ва фақат хостанд шумораи голҳояшонро дар бақавли дафтари хотирот зиёд намоянд. хайри Кейн 4 гол зад ва ҳисоби умумии бозӣ 10-0 шуд. бароям баъди ин бозӣ муаммое пайдо шуд ки агар мунтахаби Англия бо мунтахаби мо бозӣ кунад, ба назари шумо ҳисоби бозӣ чанд мешавад? акнун хайри Кейн дар ҳисоби худ аз бозиҳои мунтахабӣ 48 гол дорад ки бо ин нишондод хайри Кейн ҳоло дар рӯйхати беҳтарин нишонзанони таърихи мунтахаби Англия мавқеи сеюмро бо Гарри Линекер ишғол намуданд. Боби Чарлтон бо 49 гол мавқеи дуюм ва Уэйн Руни бо 53 гол лидери рӯйхат аст. ҳарчи худо барои Мбаппеу хайри Кейн Казокистону Сан Марино офаридааст. навори ба футзал машғул шудани президенти Туркменистон Гурбангулӣ Бердимуҳаммедов ҳоло дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ва ин аввалин бор аст ки президенти мамлакати ба мо дӯст аз ба футбол машғул шуданаш дарак медиҳад. қаблан Бердимуҳаммедов навори клипи ба репсароӣ машғул шудани худро паҳн карда буд. инак навбати футбол шуд ва президенти Туркменистон ҳаминак бо кулли вазирони вазоратҳои давлатии Туркменистон ба бозии футзал машғул мешавад. дар чанд маврид тӯбро ба ӯ партоф мекунанд ва зарбаҳои Гурбангулӣ ҷониби дарвоза равон карда мешавад. аммо охирин голи задаи ӯро ба номи дарвозабон бояд навишта кард, чун шояд ӯ иштибоҳан ин тӯбро баргардониду ва оҳистаакак пинҳонан худ тӯбро вориди дарвоза кард. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.